Дилшод Шералиев аз 2 гектар кишзори пиёз бештар аз 100 тонна ҳосил ҷамъоварӣ кард. ин сокини ноҳияи Ҳисор барои парвариш ва ҷамъоварии пиёз тақрибан 80 000 сомонӣ харҷ кардааст. килоша 60 дирам 70 дирам акун ба чизи ин кори кадаги кати туғри намегирад. деҳқонӣ кати деҳқон месӯзад чида туғри намегирад. қимати аксари маҳсулоти кишоварзие ки Дилшод парвариш кардааст дар бозор аз нархи худкифо поинтар аст. ҳама чи ҳами деҳқонӣ ҳамаша кадем помидору пиёзу чесноку ҳамаша арзон. чеснок 9 сум харидем килоша барои коридан. ҳозир пиёз чеснок нархш сира нархш 3 сум 2 сум омадан 3 суми оптум надодем. сабаби поин шудани нарх пур шудани бозор аст. барои ба хориҷа баровардан бояд бо фирмаҳо договор кунӣ. ҳозир ҳеч ка ин нарх ина намегирад. ин арзон шудаги ҳама ҷо бисёр деҳқон ҳама корид сира. вазорати кишоварзии Тоҷикистон мегӯяд, тавлидоти маҳсулоти кишоварзӣ бо шумули меваву сабзавот мутаносибан аз 2 то 53% афзоиш ёфтааст. бештари деҳқонон натавонистанд маҳсулоти худро содир кунанд. сари вақт шартномаҳоро бастагӣ набудан ҳамин камтар коҳиш ёфт. умуман бастани шартномаҳоро барои таъмин кардани бисёр ваё аз таҷрибаи пештар ман медонам ки аллакай аз моҳи ноябр сар кандар корай. мо барои фурӯши маҳсулоти хоҷагии қишлоқмон барои соли 2019 хуб мешид мо тавсеҳоро додагием. таҳлилгарон иллати аслии арзаи беш аз ҳадро заъфи бозоромӯзӣ ва бозорёбии масъулони мақомоти ҳукумат ва ширкатҳои хусусӣ дар Тоҷикистон унвон мекунанд. бозори чакана дар ҳар як кишвари ки иқтисоди бозоргонӣ дорад дар дасти шабакаҳои фурӯши чакана аст ё ки ҳамон ретейлерҳо аст ки онҳо мувофиқи қарордод бо хоҷагоҳи деҳқонӣ ё худи Россия бошад ё ки худи ҳамон кишвар бошад ё кишварҳои хориҷӣ бошад аз пеш бо қарордод имзо мекунанд ва дар асоси он маҳсулоти кишоварзиро ворид карда дар бозор мефурӯшанд. Тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ ба хориҷи кишвар 63957 тонна сабзавот, аз ҷумла 62032 тонна пиёз, 6420 тонна меваҷоти тару тоза, 11510 тонна меваи хушк ва 258 тонна дигар маҳсулот, дар маҷмӯъ 82145 тонна маҳсулотҳои кишоварзӣ ба Русия, Қазоқистон, Қирғизистон, Афғонистон ва дигар кишварҳо содир кардааст.